Нархи айфонҳоро дида мебароем, дӯстон. iPhone SE мебошад, ин 64 гигабайташ 56 ҳазор рубл меистад, 128 гигабайташ бошад, 63 ҳазор рубл меистад. Дигар смартфон бошад, ин iPhone 12 мебошад, ки 64 гигабайташ 91 ҳазор, 128 гигабайташ 98 ҳазор, 256 гигабайташ 112 ҳазор рубл. Дигар смартфон ин iPhone 13 mini мебошад, ки 128 гигабайташ 98 ҳазор, 256 гигабайташ 112 ҳазор, 512 гигабайташ бошад, 140 ҳазор рубл. Дигар смартфон ин iPhone 13, 128 гигабайташ 112 ҳазор, 256 гигабайташ 126 ҳазор, 512 гигабайташ бошад, 154 ҳазор рубл меистад. Дигар смартфон ин iPhone 13 Pro мебошад, ки 128 гигабайташ 150 ҳазор, 256 гигабайташ 165 ҳазор рубл.